Салому алейкум, акай Фазлиддин. Ина ҳазор раҳмат. Ина мошина овардем, да учёт мондем 100%. ҳазор раҳмат. 9200 километр ай Владивосток то Канаковара омад. Ягон проблема нест. Мошин 100% маҳқул. Акай Шавкат даам раҳмат, акай Макс даам раҳмат. Ина 100% гуфтагит зиёд мошин 100% акаҷон. ҳазор раҳмат. Так што рекомендую мошин 100% ай. ҳазор раҳмат барои хизматотон. мошин мада маҳқул ай. ки мошингир боша акай Фазлиддин да муроҷиат кана 100%. ҳазор раҳмат. Ина мошин чӣ хеле гуфтан ай ҳамун гуфтагиёшу боз зиёдтар ай. ҳазор раҳмат бо як бор дигар.